Эралӣ Эгамбердиев, сокини шаҳри Истиқлолро мақомоти милитсия бо ҷурми ғоратгарӣ дастгир намуд. Гумонбаршуда дар ҳолати мастӣ ба хонаи ҷабрида ғайриқонунӣ ворид гардида, бо истифодаи зӯроварӣ телефони мобилияшро тасарруф менамояд. Аз меъёр зиёд нӯшидани нӯшокии спиртӣ дар зиндагии шаҳрванд Эгамбердиев Эралӣ Эрматович соли таваллудаш 1967 истиқоматкунандаи шаҳри Истиқлол доғи ҷиноятӣ хоҳад гузошт. Номбурдаро мақомоти милитсияи шаҳри Истиқлол дар содир намудани ҷинояти дараҷаи хавфнокияш махсусан вазнин ғоратгарӣ гумонбар медонад. ҳодисаи ғоратгарӣ дар маҳаллаи якуми шаҳри Истиқлол аввалҳои моҳи октябр ба қайд гирифта шуда, дар асоси муроҷиати зани 41-сола нисбати шахсони он замон номаълум парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид. дар натиҷаи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ шахсияти Эралӣ Эгамбердиев муайян шудааст, ки дар ҳолати мастӣ бо мақсади ғоратгарӣ, яъне ошкоро тасарруф намудани молу мулки ғайр ба манзили истиқоматии ҷабрида воқеъ дар маҳаллаи якуми шаҳри Истиқлол зӯран ворид гардида, бо роҳи зӯроварӣ як адад телефони мобилиро тасарруф намуда, бинобар пайдо накардани дигар ашёҳои арзишманд ҷойи ҳодисаро тарк мекунад. зарари расондашударо тафтишот ҳамчун зарари ҷиддӣ муқаррар намудааст. аз гумонбаршуда далели шайъ гирифта шуда, оиди ҳодиса бо моддаи 248 кодекси ҷиноятӣ ғоратгарӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид. гуфтан ҷоиз аст, ки гумонбаршуда Эралӣ Эгамбердиев гузаштаи доғдоркунанда дошта, қаблан барои дуздӣ суд шудааст.